Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, имрӯз якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ хоҷагии Шпексатторов навор кардем гоҳҳои гӯсаладор, буқои калон, буқачаҳо, ғуноҷиноро навор кардем, моли майда, барача, қушхор, гӯсфандои барадор, бузои очабача навор кардагем, молҳои савдошудагиам навор кардагем. Видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед. фикрҳои худтона дар комментариҳо бинависед. Видеоро то охир тамошо кунед. Рафтем. Гоҳи гӯсаладори алаи маҳаллӣ 11000 нархиш савдо мешавад. Гӯсолаш навзойдагӣ. Саҳар бега 5-6 литр шир дорад. Гоҳи маҳаллия бо зоисидаи шикам. Нархша 11000 мега савдо мешавад. Бозор ҳозирашда нарх кардагӣ нест. Аввали бозор имрӯз камтарак сустара. Баъд аз ид гӯсолаш мода ба фикрам ҳозир мебинем. Гӯсолаш мода будааст. Гоҳи гӯсаладори маҳаллӣ гоҳи созай бичам най гӯсолаш шеимзоид мега гӯсолаша нархиш 9000 сомон бо муомила дорад. Саҳар бега 4-5 литр шир доштааст. бо зависид ай хӯрокаш. Бозор то 7500 кард мегӯяд. 7500 сомонӣ бозор кардааст. Гӯсолаш буқача. Марҳамат. Савдоши гоҳи гӯсаладори маҳаллии ёш ё якумзод ё дуюмзод. Гӯсолаш мода. Саҳар бега 3-4 литр шир 7400 сомония савдо шид. ҳози баракашид. Гоҳи майдаҳак. Савдо шидеста дутта буқаи фарбе 34 сомонӣ барои вазни зиндаш. Дутта буқачаи пародошон хушрӯ 4500 савдо мешаванд. бозор 7000 ҳардуша якҷоя кардеста, як каси дига 36 кардеста 3600. сетта пачои хароб чои алафӣ 4500 сомонӣ савдо мешавад. бозор 3800 баландиш кардестад. саркадагӣ ай 3400. бақачои искара ностои гӯш. бақачои сиёҳ, бақачои алафӣ 5000 нархиш савдо мешавад. бозор баландиш 4.5 кадай 4500 сомонӣ. бача гӯсолаи ширхӯрай 1300 сомони пурсидеста. саҳари як кас 1400 кардааст. гӯсолачаи нар савдо шид монай буқача
свеч светои карпат будай сушак худо медам $3150 сомон савдо шуд бача. Гуноҷини пародни, гуноҷин барои молкунӣ 6500 мега, нарша савдо мешавад. Бозор 5500 кардаист. 5500 сомони. Пародаш хуба, барои молкунӣ соз. Хурданшам соза иншаллоҳ. гӯсфандои баррадор 2500 сомонӣ будааст. нархошон савдо мешавад. сета гӯсфанди баррадор бозор 1900 то 2100 сума кардааст. ман қушқорчара нарша нагуфт. Qora 1700 bozor kardeşler ozarashda dudali next. Ana. Baraq shqoro 1800 testa kam taraf baland testa. Savdo meshavad bozor 1400 kardeşler mega soybush. Jozi aka savdo dora 1200. Ҳамаша якҷоя пурсидаиста, неки вайда наметия. 1200 кардаиста. Ба фикрам ками баландиш 1400 кардаги, агар амоя када бошад. Одатта гӯсфанди баррадор савдо шид. 1950 сомони савдо шуд. 1975 савдо шуд. 1975 дутта гӯсфанди баррадор. гӯсфандои Алишер старший. Салома қабул мекунем. Мардуми гаравчӣ. 1100 сими барачои калонтар, нода шир дар кор нест. Ҳоли бозор нарх накардааст. 650 савдо мешаванд. Бо нода кам шир дар кор. 650 сомони меган савдо мешавад. Бозор 500 сом 550 сими кардааст. Qishqo'rchora binen 2000 megan 2000 testa savdo meshavad. Bozor o'zirashda narx nakardaaст. Совлуқои фарбеи бақувват мана 3500 сомони гуфтесташ савдо мешавад. бозор баландиш то 2500 кардааст. 2500 бозор кардааст. баландиш айвайда камтарам кардагиай пурсидагиай. гӯсфандои фарбе хушрӯйни. не ду буқачаи сиёмка кадагимон савдо шид. 4000 гирифтим мега.
рост боша агар 4000 сомонӣ харидам мегам.